келино якта пешниҳоди зӯрмай манами рӯи столангия ман номбар мекунам ким первый кашолкада мегира. Понятно? Аленка Чокопай Альпенголд Пикник Сникерс Нац Киндер Твикс Чудо-юдо Сок Кофе Киндер шоколад Слойка Слойка Баунти Макс Максми короче Барни Улитка Мадина Конфета пачки 7 days Кекс Киндер Бьюн Так Птичье молоко Улитка Я сказала улитка Последний вот это Milky Way Мешмурим. Кани яку мешмурдагӣ Кани кадом келин Як. Шустряк Як. Се. Чор. Панч. Шиш. Ҳафт. Ҳашт. Нӯҳ. даҳ. ёздаҳ. сенздаҳ. чордаҳ. 15 Ана Ина бентамизан чанд қадар ҳай? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Якта монда. Чува вай 15 Вай 11 Шумурдаҳмаям сус ин келин. Я? Нини 11? Дата значит 5 изофа Ани келини хутарак Зато ҳама ҷош вай шуд улитка шуд Ани ина 11 ани ман 10. 15 ни ва ё Ақони? Вай ма. Тарасала ничего. ман модари 3 фарзанд ҳастам. Худо ба шукр ки баробари корҳои хона ва баробари тарбияи фарзандонам боз дар компанияи Фабелик кор карда ҳар 21 рӯз зиёда аз 25 000 сомон маош мегирам. Агар шумо ҳам хоҳедтон аз хона набаромада маошҳои хуб гирифтан, марҳамат номерои ватсапи ман ба нависон, ман ба шумо ҳама маълумотҳои равон мекунам. Духтаро фурӯхта гаштан ба шумо лозим нест. Донистани забони русиям дар кор нест. Маълумоти олӣ лозим нест. Духтаро ман аз хона баромада наметонам, барои ки кӯдакои хурдсол дорам. Духтаро ман ягон вақт бор намефурӯшам, вале ман аз компания ҳамин қадар маошҳои хуб мегирам ҳар 21 рӯз. Барои ҳамин духтаро фурӯхта гаштан ин гапҳои кӯҳна. Метавонед ки шумо нафурӯштон, аз хона набаромада метавонед ки маошҳои хуб гирифтон. Маошҳои хуб гирифтана ман шумо ёд метиҳам. Барои ҳамин метавонед ки ватсапи ман ба навистон, ман шумо ба маълумотҳои равон мекунам. Шумо ҳамаи маълумотҳои гӯш карда вақтҳои холигитон ба агар ки кор маъқул шуд, ман шумо номнавис карда ёд метиҳам. Дастгирӣ мекунам то маошҳои баланд баромадантон ёрдам метиҳам. То директор ресторанатонам худо хоҳад дастгириҳои калон аз тарафи мо мешавад. Духтаро вақте ки шумо тез директор мешаведон, аз тарафи компания 20 000 сомон шумо гирифта метавонедтон. Бо аз тарафи наставникотон чалаҳои тилло